салом бачаҳо, бо шумо боз ман Нуриддин. хабарои ҳафтаро мо имрӯз дида мебароем. ҳафта хеле хуб буд барои тоҷикони мо, барои он ки бисёри тоҷикон ғалаба ба даст оварданд. Сар мекунем аз Самандар Муродов ки наздик шуд ба UFC. Шодмон Назокатов бошад, бо як удар рақибашро хоб равонда, аллагоён хоб равонд. Дилшод Норқузиев дар сентябр дар Қазоқистон ҷанг хоҳад кард. пеш аз сар кардан аз ҳамаи шумо мехоҳам ки ба канали ман подписаться кунен. агар мушкил набошад ба инстаграм ман дар онҷо ҳам подписаться кунен. хай лайк монен дар охирон пости ман ки дар эсеи рафта якчи наворои созу тенҷ кардагӣ. ман ҳам хурсанд мешам, шумоям хурсанд мешавед, ҳамаи мо хурсанд мешавем бачаҳо. раҳматҳои калом. сар мекунем аз ҷанги Самандар Муродов ки ғолибиятро ба даст овард. Самандар Муродов хай ниҳоят наздик шуд ба UFC. ӯ дар муҳорибаи роҳ ба UFC ба рақиби худ ғолиб омада ва ҳама бояд бачаҳо, ҳама бояд интизор бошем Дана Вайт чӣ мегӯяд, барои ин ки ҳоло ҳамаш дар дасти Дана Вайт. агар ӯ бигӯд Самандар хуш омадӣ ба UFC, хеле зур мешавад. не агар бигӯд ҳоло тайёр нестӣ, то хай чо мекунад? Бояд боз навбати дигар ҷанг карда нишон диҳад ки ӯ сазовори UFC. хай ҳамаи мо медонем ки ӯ сазовори UFC мебошад. барои ин бачаҳо намедонам барои чи амаки Дани кал бисёр фикр карда истодааст. ростӣ ҷангаш хай на он қадар хуб буд, рост бигӯем. хай барои ин ки бисёри вақт ҷанг накарда буд ва умедворем ки оянда аз ин ҳамам хуб ҷанг мекунад. аллакай ҳамаи шумо ҷангашро дидаед бачаҳо. ман бисёр дар ин ҷо гап намезанам. фақат ҳамаи мо мехоҳем ки Самандар дар оянда ҷангҳоашро бурида хай ба ӯ муваффиқият бачаҳо. ҳама каса мехоҳем. рафтем ба Шодмон солдати Назокатови тоҷикии мо. бисёр бачаи хуб, бисёр бачаи боодоби, чӣ гӯм намунавӣ ва ӯ кӯтоҳ карда бигӯм якчи красавчикай бачаҳо. хеле хуб ҷанг кард бачаҳо. дар аввал дида мешуд ки рақиби бразилигааш ҷанги хеле хуб карда якум раундро қариб буд гирад сабил монда охир. лекин Шодмон бошад боз як удари отагии тоҷикона рақиби худро ба замин афтонда. бечора чӣ гӯям, бечора ин бразилигӣ дар вақти удар аз пеши чашмаш ҳамаи ҳаёташ гузашт. аз ин чихи таваллуштагӣ то ҳамин вақт бачаҳо. хай ин 19-ум ҷанги Шодмон буд дар наша дела, дар организасияи наша дела ва умедворем ки 20-ум ҷангаш бо ягон ҷанговари шинохта мисли як Расул Мирзаев мешавад. барои ин ки ин хеле ҷангҳо барои Шодмон хеле хуб ва ӯро ба пеш фақат мебарад бачаҳо. Шодмон датан муваффиқият ба ту. ҳама вақт моро ҳамехел хурсанд кун браҷон охир. дигар ҷанговари кулач ки мо Азизхон Собитов дар як организасияи майдае ки GFC ба рақиби худ аз Қазоқистон ғолиб омад. ҷанг хеле девонаи хунину тенҷ гузашт. дангара дунгур ҳама якдига зада бечора хунолу шуд весаму ранг. агар хоҳитон метавонед дар канали GFC дар YouTube дар омада ҷангро бубинед бачаҳо, не ани бубинед. хай чӣ гӯм, маладес братан, маладес. куҷо ки набошед ғалаба фақат ба даст оред бачаҳо. GFC-ро бо забони англисӣ дар YouTube нависед, дар он ҷо ҷанги Азизхон Собитов мебарад. ва дар наздикии 7 сентябр дар Қазоқистон дар шаҳри Алмата дигар ҷангори тоҷик ҷангош фақат хеле ҳаяҷонӣ, занозанию дангардунгур тезу нокаут ки мегузарад, Дилшод Норқузиев ҷанг хоҳад кард. рақибаш аз Қазоқистон Айдос Жапарбегенов, фамилия хеле хуб. Дилшод аз худаш асиптамин буда, қариб ҳамаи ҷангҳояшро бурида танҳо як маротиба мағлуб шудааст. агар бачаҳо Дилшодро надонед, дар YouTube нависед Дилшод Норқузиев
бачаҳо нависед, дар он ҷо ҷангҳояш мебурд ва ман 100% боварӣ дорам ки ба шумо ҷангҳояш, сухангӯиҳояш, характеру гапукорҳояш маъқул мешавад. ман Дилшодро ба Муин Ғафуров монандӣ мекунам бачаҳо. Агар дар ёд дошта бошед, Муин ҳам дар ёшакӣ ҷавонӣ мекард, як хулигани девона буд ва ҷангҳояш тезу ҷолиб мегузашт. Ки дар Алмата бошад, ҳатман рафта Дилшодро поддержкаш кунед. ин дар организатсияи Nomad Fighting мешавад, 7 сентябр. ҳатман равед бинед, ба фикрам ба шумо маъқул мешавад, барои он ки Дилшод ин бачаи ҳоло хеле ҷавон ва ӯ уже номаш дар болост. бисёре кас медонад, барои он ки ҷангҳояш фақат хатарноки ба пеш рафта, фақат ударка данг рақибаш уже дар поён замин хоб рафта, бача бечора корҳояшро кардаги. барои ҳамин бачаҳо ҳатман равед, поддержкаш кунед. хай ҳамин буд бачаҳо хабарҳои ҳафта. сали бигум серкор будем, барои ҳамин хабарҳо кам ромдесод аст, лекин ман абишад мекунам ки мегум ки бисёр новосҳои хеле хуб, хабарҳо хеле хуб дар бораи ҷангори тоҷик мешавад. бисёр видеоҳои зӯр мешавад, интервюҳои хеле хуб мешавад. барои ин бачаҳо ҳатман подписация кунед, лайк монед. ҳама ба пеш, апе кор шедон бачаҳо. хай